салом бачако духтарако милидами и господа бинандагони гироми қадр инак саволои бераҳмона хештегда меҳмони барномаи имрӯзаи мо махач AK бодло AK актори кинои мирзо ки дар роли маҷнунай мегзарем бародар ба қисми саволо бисёр кам тарихали ҳам прикола ҳам шӯхай ҳам серьёзни брат ҳам саволои логически ҳастанд раҳмат барои иштирок дар барномаи мо саломат бошед брат мегзарем ба қисми саволо бародар марама саволи якум бародар чунин аст қаламфур теза ё ки тез гап нест правда хта ягон бор дар радио дидагӣ не ки бе тез шама шава қаламфур инҷаҳо тез саволи дуюм брат хта ягон бор дар радио дидагӣ не барои ки радиода нишон наметиҳам на правилна ами репа чӣ обод мекунад репа минус овоз куплет фишка гап нест правилна дар ҳаво верчика зада метонӣ бизанум не тамом шид бовар кардам брат дахтаривандам саволи панҷум бародар чунин аст мазурум ё ки т ям идея меган ами шав бисёр бигарди ҷин ёрд мешава ростай братан ва гап нест ту хит кардӣ ки дар кинои мирзо ту дар роли маҷнунӣ маҷнун не як маҷнуни баъд не ман хиёл мекунам ки дар кинои мирзо дар роли маҷнунӣ барои ман савола пешниҳод ки хали пур аз шояд деҳоти омадагӣ хаяк ки ошиқ мешава случайно гитара ба урусӣ чӣ мешава брат мокри ги мокри хай мегзарем помидор чӣ гап нест ҳамин брат саволи даҳумда расидем аки хе ки тез расидем симя безуродов не бывает меган ростай ростай ту хит кардӣ ки дар оилатон ту амути гап нест гап братан бо саволои ма хафа нашай барномаам хале братан гап нест дар гудакит паркур машқ кардӣ ма фақат мехондум семечкара пичоқш ба урусӣ чӣ мешава брат мусор логически гуфтиё не ки ответ неверния брат чӣ мешава ман хема намедонам фостум намедони чӣ савол метӣ охи номи барномаи мо саволои берамона хеле барномаам хеле сохта шуд бародар гӯш ки бародар имрӯз ягон бор набира дидӣ не ки наби меган ку наби набира надидӣ ку наби меган ку не набира надидам ман ҷавоб мегӯм ки ту ҳар рӯз амора мебинӣ дар ҷидая рӯз чанд бор мебиниш бо ту ганда бисёр аҳамият метӣ ман хита мешиносам ҳами хе ки акмамро аҳамият медидам ман намешиносам бо аҳамиятш медидам як касаеси гуфтеса ки намефуранда ҷанг мешава торфолвеш ҷагози мулосатор хай мегзарем бародар ба саволи 15 мегзарем махаҷон чалара дар дасти чап медозанд ё ки рост ягон чида не вақти заксда чап гап нест не чи заксда вақти дароста не чап да медозанд брат брат саволи 16 ам халея ки мазурум ё ки минус ту гап нест раҳмат ана братанҷон саволи 17 амия ягон духтари ношинос бия бигад ки ман тура дӯст медорам чӣ кор мекунӣ ваҳ мегӯм марам тура дӯст медорам давай абниматсавой ох тура намешиносиам хали бия бигад ки ман тура дӯст медорам ту бовар мекунӣ дӯст медора абнимашки мекунам ба дӯст медорам бояд абнимашки кунам агар дӯст надора значит тавай кунам зур будай бачаи деҳотӣ гӯш ки 18 савол махаҷон охирон бор дасти духтара кай хабидагӣ беғарз ай кино беғарз ай кино баёдум неста кай дидавди бугу охирон ох ман надидам брат ман хита дер мебинам нози қапидимуд ки дар барномаам иштирок кунӣ баёдум нест хай гап нест саволи 19 халея брат чанд солаи 22 шидем дам 22 солагӣ дагон бор сар шудагӣ не бишо менашам ки кепка мемони бишо кепка мемони хай на чи сарта камш хитишка гап нест саволи 20 брат охирон савола агар ами савол дахшру ҷавоб дода бутони лабочи бугу чизит бугуит нами чизи буфорат мехарам чени пансам чени пансам ба чени пансам шабиги гӯш ки мегзарем ба қисми савол то розӣ приз набарабани да гӯш ки брат агар ман арӯз таба диздама да дис мезанӣ арӯз надорам братан ту чӣ хел арӯзи маро арӯз набудагира чӣ хел медиздӣ хай гӯш ки агар масалан дошта бошӣ ман арӯзи тура медиздам ту ма да дис мезанӣ бад дизда наметавонӣ ту арӯзи маро
باید قراره که هیچ وقت نگیره که نه بیچاره آخه من کافکاز است که خود میکنم برات نه ای ما دوخی عروس مرا تو جواب سوال امی اعتماد دست میزنی ها یا اینکه نه ای نه گاب نیست اینک برادر برای برنامه ما بوشید سوال ما بوشید بسیار مینت داریم که بسیار مینت داریم که در برنامه ما اشتراک کردی همه کسا زنده باشی زنده و سلامت سربلند باشین مهمان امروزه برنامه ما مخش بود اکی سوالای برهمونا خشتگ ده از او رحمت برای ونیمانه برای دستگیریتون من دیدم اگر این ویدیو زور پرسموتر کرد سوالای دلشی برنامه سینگی ما گراندیوز نمیکنم مهمانشم یکم مهمانی با قوت رنگی همین اکای مخچم میارم که همین گراندیوز نبگذاره در کانال پادپیسات سکنین کلاکولچکا بجقین در کامنتار بنویسین چی خالی سوالا ما بتم ای همه شما ما انتظارم باقی سربلند باشین دوست وی دوست بله دست دانی گاب نیست برات حالا بخدا از او رحمت من رفتم خونه